яке аз муҳимтарин соҳае ки дар паёми солонаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон зикр гардид, ин соҳаи сайёҳии мамлакат мебошад. чуноне пешвои миллат иброз доштанд, соли 2023 шумораи сайёҳон ба 1,200,000 нафар расидааст. ҳамчунин иброз доштанд ки имкониятҳои барои рушди соҳа истифоданашуда ҳанӯз хеле зиёданд. бо мақсади самаранок ба роҳ мондани корҳо дар самти сайёҳӣ ва назорати қатъии онҳо зарур аст ки таҳти роҳбарии муовини дахлдори сарвазири кишвар бо шомил намудани яке аз муовинони раисони вилоятҳо ва шаҳру ноҳияҳо гурӯҳи кории босалоҳияти доимӣ таъсис дода шавад. зимни паёми навбатии пешвои муаззами миллат ки рӯзи 28 декабри соли 2023 ироа гардид, дар он ҷо хусандиовар он аст ки таъсиси агентии ҳифзи мероси тарихиву фарҳангӣ ва муаззаф кардани муовинон дар шаҳру ноҳияҳо вилоятҳо баҳри рушди соҳаи сайёҳӣ буд ки бениҳоят барои рушди соҳа ва сатҳи хизматрасонии сайёҳони дохилӣ ва хориҷӣ як такони ҷиддие хоҳад бахшид. хатлон яке аз калонтарин вилоятҳои мамлакат мебошад ки дар 25 шаҳру ноҳияҳои он баҳри равнақ бахшидани соҳаи сайёҳӣ чораву тадбирҳои зарурӣ пайваста амалӣ карда мешавад. бино ба гуфти масъулини шуъбаи рушди сайёҳии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ, дар ҳудуди вилоят 933 ёдгорию мавзеъҳои таърихии фарҳангӣ, 121 меҳмонхона бо шароити зарурии муосир муҷаҳҳаз, 139 мавзеи сайёҳӣ, 21 истгоҳу осоишгоҳ, 142 тарабхона, 45 осорхона, 19 ширкатҳои сайёҳӣ ва дигар шароити барои пазироии хуби ҷаҳонгардон бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон муҳайё шуда хизматрасонӣ мекунанд. дар ҳудуди вилоят 933 мавзеъҳои таърихиву фарҳангӣ вуҷуд дорад. дар баробари ин рушди инфраструктураи соҳа сол ба сол рӯ ба рушд дорад. фарз кардем дар ҳудуди вилоят 121 меҳмонхонаву ҳомстей, гестхаус ва дигар инфраструктураи вуҷуд доранд ки ҳамарӯза барои хизматрасонии сайёҳон истифода бурда мешаванд. чуноне масъулини соҳа аз мушоҳидаву таҳлилҳояшон иброз медоранд, мавзеъҳои диданиву таърихии вилояти хатлон аз ҷумла чилдухтарони ноҳияи муъминобод ки дар он ҷо аз ҷониби соҳибкорон меҳмонхонаи наву замонавӣ бо тамоми шароити зарурӣ баҳри сайёҳон бунёд гардида аст, ҷолиби диққати аксари меҳмонони хориҷӣ қарор гирифтааст. ба ин монанд метавон тахти сангин воқеъ дар ноҳияи қубодиён, мақбараи хоҷа машҳади ноҳияи шаҳри Туз ва 44 чашмаи ноҳияи Носири Хусрав низ аз ҷойҳои диданбоби сайёҳон маҳсуб дониста мешавад. дар ҳудуди вилоят 5 мавзеъҳои сайёҳӣ ҳастанд таърихи фарҳангӣ ки ба мероси умумиҷаҳонии ЮНЕСКО, ба рӯйхати мероси умумиҷаҳонии ЮНЕСКО ворид гаштанд. ин ҳам бошад қалъаи ҳулбуки ноҳияи Восеъ, дайри будоии Аҷинатепаи ноҳияи Вахш, мадрасаи хоҷа машҳади ноҳияи шаҳри Туз, тахти сангини ноҳияи Қубодиён ва бешаи палангони ноҳияи Дӯстӣ мебошад ки аз ин мавзеъҳо то ба ҳол ҳамарӯза сайёҳони дохилию хориҷӣ барои шиносоӣ ва барои муаррифӣ аз наздик шиносудан бо таъриху фарҳангу маданияти халқи тоҷик ҳамарӯза дидан менамоянд. соли 2023 шуъбаи рушди сайёҳии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ дар заминаи дастгириҳои масъулини вилоят дар баробари рушди сайёҳии хориҷӣ ба рушди сайёҳии дохилӣ низ таваҷҷӯҳи махсус зоҳир намуда, ҷавонони фаъоли шаҳру ноҳияҳои вилоятро ба мавзеъҳои таърихию диданӣ сафарбар намуданд. дар ин баробар баҳри тақвият бахшидани кор дар соҳаи сайёҳӣ семинару конфронс ва чорабиниҳои мақсаднокро роҳандозӣ намудаанд ки воқеан ҳам аз манфиат холӣ нест. манзараҳои зебою дилкаш, бозёфтҳои нодири таърихию мавзеъҳои дидании ҳудуди вилояти хатлон бешак ҷолиби диққати сайёҳон қарор гирифта, метавон гуфт ки бо муҳайёву мустаҳкамтар намудани инфраструктураи соҳа дар оянда хатлон аз пурбинандатарин макони ҷаҳонгардон хоҳад шуд.